29 июли соли равон бузургдошт ва ёдбуди фарзанди фарзонаи миллат Абубакр Зубайдӣ баргузор гардид. Дар ин маҳфил дӯстону шогирдони марҳум аз рӯзгори хушу хотираҳои фаромӯшнашаванда бо ин марди дарёдил ёдовар шуданд ва рӯнамои китоби «Ҳамсози дарё» низ баргузор шуд. Мегӯянд, ки ало ёрон, ки ёри дил шумоед, чароғи равшани манзил шумоед, агар чун шамъ мирам як замон, нишони ман ба ҳар маҳфил шумоед. Имрӯз номи Абубакр ё зиндагиномаи Абубакр, меҳру муҳаббат, садоқате, ки ба мо ва Абубакр доштем, дар ҳамин китоб бояд ки гирд омадааст. Пеш аз ҳама як чизро гуфтан дар кор аст, ки мо гоҳо мерем аз зиндагӣ хомӯш, беному нишон, вале баробари зиндагиро тарк гуфтани Абубакр, рӯзи дигараш аллакай дар тамоми ҳамон расонаҳо аллакай бинем, ки номи Абубакр сурудаш, симош буд. Ёдрас мебояд шуд, ки Абубакр Зубайдӣ чун яке аз чеҳраҳои шинохта, муҳаққиқ ва ромишгари беҳамто ёд мешавад. Барои ёдбуд ва поси хотири ӯ дӯстон ва шогирдонаш китоберо бо номи «Ҳамсози дарё» ба нашр расонидаанд. Китоби мазкур мақолаву ёдномаҳои дӯстону шогирдонро дар бар мегирад. Инчунин дар китоби мазкур аксҳои хотиравии Зубайдӣ ҳамроҳи оила ва ёру рафиқонаш ҷой дода шудаанд. Абубакр Зубайдӣ барои ман як инсони бисёр азиз, мисли додар буданд ва ман бо Абубакр хеле зиёд нишасту хез доштам ва эҳтироми баланде ба ҳунараш, ба санъаташ, ба одобаш, ба шоистагиҳои зиёде, ки вай дар зиндагӣ дошт, дорам. Абубакр Зубайдӣ пеш аз ҳама як сарояндаи бисёр мумтоз буданд ва он кас ҳамон сабкҳои миллии халқии мо идома медоданд, сабкҳое, ки устод Сироҷу Аслиддин Мастонов инҳо мехонданд. Аммо Абубакр Зубайдӣ як лаҳни хоси худашона, як бо сабки хоси худашон дар ин сабк пайдо карда буданд, ки ин ба ҳар саранда муяссар намешавад, ки дар ин ҷодаи санъат як лаҳни хоси худашро пайдо кунаду эҷод кунад. Дӯстон барои меҳмонон тӯҳфаи дигареро низ пешкаш карданд, ки он ҳозиринро ба ёди рӯзгори гузашта бурд. Ин тӯҳфаи ногаҳонӣ фитаи сурудаҳои марҳум Абубакри Зубайдӣ буд, ки дӯстону шогирдон онро аз хазинаҳо ҷамъоварӣ карда буданд. Имрӯз мо дар Пажӯҳишгоҳи фарҳанг ва иттилооти Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки солиёни зиёд устод Абубакр Зубайдов дар ин ҷо ба ҳайси муовини директор ва ба ҳайси як пажӯҳишгари бисёр фаъол хизмат мекарданд, имрӯз мо ёдбуди эшонро доир кардем ва ин ёдбуд ба ифтихори китоби ёдномаи устод Зубайдов, ки рӯи чоп омад ба тозагӣ, ва ин китоба дар ин маҳфил рӯнамоӣ кардем. Ва ин китоб воқеан як нав на танҳо ёднома, як меҳрнома, як, масалан, чӣ мегӯянд, як ифодаи арҷу эҳтироми ҳамаи дӯстон, ҳамкорон, рафиқон ва онҳое, ки устод Зубайдиро дӯст медоштанд, дар ин китоб гирди ҳам омадааст. Ва ин китоб, ман гумон мекунам, ки ба ифтихори зодрӯзи устод Зубайдов, ки барои ҳамаи дӯстонашон, барои ҳамаи ҳамкоронашон, барои ҳамаи ҳампешаҳошон як ид буд, тӯҳфаи бисёр хуб аст. Устод Зубайдов аз ҷумлаи шахсиятҳое буданд, ки ҳамеша, ҳамеша одам мехост, ки аз эшон истифода кунад. Эшон ҳам инсони, як инсони бисёр донишманд буданд, як ҳунарманди нотакрор буданд, як шахси бисёр оқилу файласуфмашраб буданд. Вақте ки бо эшон суҳбат мекардед ё, масалан, ягон коре анҷом медодед, барои ҳамкор, барои оне, ки бо эшон, масалан, сар ба сар мешуду ҳамкорӣ мекард, ҳам роҳат буд, ҳам як омӯзиш буд. Ҳамин гуна як шахсияти бисёр нотакрор мутаассифона бар асари ин бемории ҳамагир моро як сол пеш тарк карданд. Ҳозирин аз ин маҳфил ба хотири болида бурун шуданд. Онҳо мегӯянд, ҳарчанд устод имрӯз дар бари онҳо нест, аммо ёду ҳунар ва мероси адабии ӯ доим дар қалбу хотири дӯстону ҳаводорон боқӣ хоҳад монд. Зубайдӣ ҳаводорони зиёде дар дохил ва хориҷи кишвар дорад. Ҳаводорон аз кишварҳои ҳамсоя ба мисли Ӯзбекистон, Афғонистон, Эрон ва кишварҳои дигар ба шогирдони Зубайдӣ занг зада, хостори дастрас кардани китоб ва фитаи сурудаҳои ӯ ҳастанд. Имрӯз дар як чорабинии фарҳангӣ илмӣ иштирок доштем, ки бисёр фараҳафзост. Лоиқи бузург мегӯяд: «Афсӯс, ки мо зиндабузургон нашиносем, вақте бишиносем, ки гӯянд куҷо шуд». Ба ҳар навъ инсонҳое ҳастанд, ки пас аз вафот низ аз эшон ёд мекунанд. Ба қавли Арастуи бузург, аз он нафароне ки инсоният ёд мекунад, то даме ки эшонро одамон дар дили худу дар забони худ нигоҳ медоранд, онҳо намемиранд. Ва яке аз онҳо шодравон Абубакр Зубайдӣ, муҳаққиқи бисёр варзида дар ҷодаи фалак ва шашмақом, донишманди фарҳехтаи тоҷик, овозхони бисёр хушсалиқаву хушовоз, дар тарбияти ромишгарони тоҷик саҳми ниҳоят арзандае гузоштанд. Имрӯз як маҷмӯаи мақолоте, ки дар суги ишон, дар ёдоварӣ аз ишон ҳаводорону пайвандону наздиконашон навиштанд, бо номи «Ҳамнавои дарё» ба таб расид ва пеш аз ин маҳфили фарҳангӣ ба ҳаводорони ишон тақдим гардид, ки ин ҳам боиси бисёр сарфарозист.